Ахбори тозаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман бароятон пешниҳод мекунем. Имрӯз 9 январ аст ва ҳамроҳ бо шумо нахуст мебинем, ки дар барнома кадом мавзӯъҳоро дорем. Аз ташкили фаъолияти созмони экстремистӣ ба барангехтани кинаву адоват айбномаи бародарзодаи муфтии Тоҷикистонро тағйир доданд. Парвандаро додгоҳи Исмоили Сомонӣ пеш мебарад. Таги коса нимкоса ва ё дар Магнитогорск чӣ гузашт? Дар ин шаҳри Русия баъди соли нав боздошти оммавии муҳоҷирони тоҷику узбек оғоз шуд. Дар касе дақиқ чизе намегӯяд, ки тоҷикон масъули чизе мебошанд. Хулас, моро тафтиш доранд ва ман намедонам чаро. Намояндагони Вазорати фарҳанг китобҳои пастсифат ва қочоқиро аз фурӯш берун карданд, аммо китоби бехаридор то ҳанӯз зиёд аст. Одамони соҳибмансаб аз хоҳиш мекунанд, ки китоби кадом хешашон ё ки ҳамшаҳрияшонро чоп кунанд. Ан ҳамун китобҳо ба фурӯш намеравад. Парвандаи Муҳтадӣ Абдулқодиров, бародарзодаи муфтии Тоҷикистонро, додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ баррасӣ хоҳад кард. Қабл аз ирсоли парванда ба додгоҳ иттиҳоми Муҳтадӣ Абдулқодирзода иваз шуд. Бародарзодаи Саидмукаррам Абдулқодирзода охири моҳи ноябри соли гузашта бо ваъдаи афв аз Арабистони Саудӣ ба Тоҷикистон баргашт, вале боздошт гардид. Тағйир ёфтани айбнома умеди пайвандонро ба озод шудани ӯ бештар кардааст. Мирзонаби Холиқзодро дар ин замина мешунавем. Айбномаи Муҳтадӣ Абдулқодиров, бародарзодаи Саидмукаррам Абдулқодирзода, раиси Шӯрои уламои Тоҷикистон, иваз шуд ва ба ҷурми барангехтани кину адовати миллӣ, нажодӣ, маҳалгароӣ ва динӣ, яъне ки бар асоси моддаи 189 Кодекси ҷиноии Тоҷикистон айбдор дониста шуда, ба додгоҳи Исмоили Сомонӣ ирсол дошта шуд. То кунун айбномаи Муҳтадӣ Абдулқодирзода бар асоси моддаи 307 қисми 1, яъне ки ҳамкорӣ бо созмони экстремистӣ дониста мешуд ва ӯ дар ҳамкорӣ бо созмони Салафия айбдор дониста мешуд. Тавре наздикони Муҳтадӣ Абдулқодирзода имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ҳоло парвандаи ӯ дар додгоҳи Исмоили Сомонӣ мавриди баррасӣ қарор дорад. Замоне ки мо бо котиботи додгоҳи Исмоили Сомонӣ дар тамос шудем, онҳо гуфтанд, ки воқеан ин парванда ба унвони додгоҳ расидааст, вале то ҳоли ҳозир ба истеҳсолот гирифта нашудааст ва суди ва додраси ин парванда ҳанӯз ташхис нашудааст. Иваз шудани айби Муҳтадӣ Абдулқодирзодаро наздикони вай шарҳ дода мегӯянд, ки мақомот дар таҳқиқи парвандаи ӯ мунсифона сурат гирифта ва онҳо интизор ҳастанд, ки дар нисбаташ қарори одилона сурат хоҳад гирифт. Бар асоси моддаи 189 қисми 1 муҷозот ба маҳдуд кардан аз озодӣ ба муҳлати то 5 сол пешбинӣ мекунад, аммо бо моддаи пешин, яъне ки 307 қисми 1, ки ӯ айбдор дониста мешуд, бар асоси таҳрири нав вай аз 5 то 8 сол муҷозот мешуд. Манобеи огоҳ мегӯянд, ки Абдулқодиров ҳанӯз соли 2013 ба пайравӣ аз ҷараёни мамнӯи Салафия муттаҳам шуда буд ва боздошташ ба ҳодисаи 5 соли пеш бармегардад. Ӯ дар ин муддат дар хориҷа зиндагӣ мекард ва бар асоси талаби ҷониби Тоҷикистон ба Душанбе истирдод карда шуд ва дар нисбати ӯ айбнома эълон шуд. Аммо Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон Абдулқодирзодаро бо дар назардошти сафед шудани, яъне ҳолати амали ӯ, аз боздоштгоҳ озод кард, вале аз ҷониби мақомоти дигари Тоҷикистон вай дубора ба боздоштгоҳ кашида шуд ва дар нисбаташ ин парванда оғоз карда шуд. Гузориши Мирзонаби Холиқзод буд. Хуб, мунтазири сарнавишти Муҳтадӣ Абдулқодиров мемонем ва мебинем, ки ҳукми додгоҳ аз чӣ қарор хоҳад буд. Як рӯз баъд аз фоҷиаи Магнитогорск, ки ҳаёти даҳҳо сокинро аз байн бурд, дар маркази ин шаҳр як мусофирбар таркида боиси марги се нафар шуд. Дар рӯзҳои аввал овоза атрофи ин ду ҳодиса зиёд буд ва фарзияи амали террористӣ низ садо дод. Ҳарчанд мақомот ба зудӣ ин иддаоро рад карда, гуфтанд, ки бинои бисёртабақа дар пайи таркиши гази табиӣ фурӯ рехт, аммо дар бораи маршрутка то ҳанӯз хомӯшанд. Гузашта аз ин, баъди соли нав боздошти оммавии муҳоҷирон аз бозор ва масҷиди ҷомеъ суолҳои зиёдеро дар ин замина ба вуҷуд овардааст. Ҳамкорони мо аз телевизиони «Настоящее время» посух ба ин суолҳоро дар Магнитогорск ҷустуҷӯ карданд. Рӯзи шанбеи ҳафтаи гузашта дар шаҳри Магнитогорски Русия боздошти оммавии муҳоҷирон аз Тоҷикистону Узбакистон сурат гирифт. Амалиёти боздошт дар ҳоле буд, ки рӯзи 31 декабр дар ин шаҳр як бинои баландошёнаи истиқоматӣ аз таркиш фурӯ рехт ва 39 нафар, аз ҷумла чор узви як хонаводаи тоҷикро қурбон кард. Тоҷирони бозори Гранд, ки дар рӯбарӯи масҷиди ҷомеъ қарор дорад, гуфтанд, ки теъдоди боздоштшудаҳо даҳҳо нафар, асосан зодагони Тоҷикистону Ӯзбекистон буданд. Время их задерживали в отделении, да? Боздошт мекарданду ба қароргоҳи полис мебурданд, гӯё мо кореро анҷом дода бошем. Албатта, касе дақиқ чизе намегӯяд, ки тоҷикон масъули чизе мебошанд. Хулас, моро тафтиш доранд ва ман намедонам чаро. Почему? Дар рӯзи аввали соли нав дар маркази Магнитогорск, дар масофаи 3 километр аз макони фурӯрезии бинои истиқоматӣ, як мусофирбари хурд таркид ва дасти кам се нафарро ба ҳалокат расонд. Ба дунболи ин ҳодиса кормандони милиса ҳамроҳи нерӯҳои ОМОН дар бинои истиқоматии рақами 91, воқеъ дар кӯчаи Ленини Магнитогорск, кофтукобро ба роҳ монданд. Онҳо аз сокинон талаб карданд, ки хонаҳои худро тарк кунанд, ва ҳамзамон ба онҳо акси чанд нафарро нишон доданд. Всех, короче, в автобусы посадили, мы сидели в автобусе, Ҳамаи ждали. моро ба дохили як автобус бурданд ва мо шабро он ҷо рӯз кардем. Ман танҳо соати 7-и саҳар иҷозати ворид шудан ба хонаамро пайдо намудам. Кормандони пулис ҳама яроқдор ва ниқобпӯш буданд, даводав доштанд. Ба мо мегуфтанд, ки аз ин ҷо биравед ва ба кори мо халал нарасонед. Сурати се нафарро нишон медоданд. Ҳамаро бароварданд, гуфтанд, ба берун Всех бароед. эвакуировали, сказали: собирайтесь, выходите на улицу. Там на телефоне. Дар телефон ба мо сурати ду нафарро нишон доданд. Мо онҳоро ягон бор надида будем. Видели, не знаю. Аммо бо гузашти беш аз як ҳафта аз таркиши маршрутка то ҳол исми се нафар, ки дар дохили мусофирбар ҳалок шуданд, эълон нашудааст. Гузашта аз ин, тафтиши қазияи мазкурро на мақомоти ҳифзи ҳуқуқи маҳаллӣ, балки идораи асосии Кумитаи тафтишоти Русия пеш мебарад. Бо ин ҳол, шоҳидон бовар доранд, ки таркиш дар дохили мусофирбар буд, на дар зери балони Газел. Резкий взрыв пошел, сразу маленький был. Следом последовал еще. Аввал таркиши хурд буд ва баъди он як таркиши дигар сурат гирифт, аммо ҳатто дуд низ набаромад. Ба ногоҳ дохили автобус оташ гирифт ва касе низ аз он берун нашуд, яъне ҳама дар дохили мошин буданд. Пас аз ин як таркиши дигар шуд ва дарҳои ақиби Газелро шикаст. Баъди он боз як таркиши дигар шуд ва алангаи оташ ҳатто ба қабати ҳафтуми биноҳо мерасид. Таркиш то ҳадде сахт буд, ки шишаи тирезаи ман шикаст. Внутри. Внутри машина взрывалась, не под машиной. Низомиён хеле зиёд буданд. Ҳамин ки таркиш шуд, онҳо билофосила дар назди мусофирбар пайдо шуданд. Барои ман ҳатто аҷиб буд, ки чӣ тавр онҳо дар як они воҳид омаданд. Ин суҳбати сокинони шаҳри Магнитогорск дар ҳолест, ки баъди таркиш ва фурӯрехтани бинои истиқоматӣ дар ин шаҳр яке аз фарзияҳо амали террористӣ буд. Аммо Кумитаи тафтишоти Русия ин фарзияро рад кард ва гуфт, ки аз зери вайронаҳои бино осори маводи мунфаҷира ёфт нашуд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Вазорати фарҳанги Тоҷикистон бо китобҳои пастсифат мубориза мебарад. Кормандони ин ниҳод бо гузаронидани амалиёт кӯшиш мекунанд, чунин китобҳоро аз фурӯш бардоранд. Рангҳои хира дар коғазҳои арзон як тарафи масъала аст. Тавре маълум мешавад, баъзе ноширон бидуни риояи ҳаққи муаллиф китобҳоро нусхабардориву чоп мекунанд. Шодмони Ятим дар ин бора гузориш дорад. Ин ду нусхаи як китоби омӯзиши забони англисӣ аст, ки яке асл, дигаре нусхабардорӣ шудааст. Арзишашон аз ҳамдигар як баробар фарқ дорад. Китобфурӯшҳо мегӯянд, нусхаи асл чопи Эрон аст ва бо зиёд будани талабот тоҷирон нусхаи арзони онро ҳам ба бозор баровардаанд. Нусхаи копишуда рангҳои хира дорад ва сифати коғаз ҳам хеле паст аст. Ба гуфтаи китобфурӯшҳо, бештар китобҳои пастсифат китобҳои бачагонаанд ё китобҳое, ки барои омӯзиши иловагӣ пешбинӣ шудаанд. Ҳангоми таҳияи гузориш дар чанд дукон китобҳои нусхабардоришударо дидем. Бо сифати хуб чоп кардани китобҳо. Азизи Нақибзод, ки дар табъу нашри китоб таҷриба дорад, рейдҳои мақомотро дар дуконҳои китобфурӯшӣ ҳалли масъала намедонад. Шояд 30 дарсади китобҳои дарсӣ намерасанд. Масалан, китобҳои синфи 11 порсол ҳамагӣ ду тояш вуҷуд дошт, имсол бо дусе намуди дигараш нашр кардам. Ҳанӯзам чандин китобҳои дарсӣ ҳаст, ки аз ҷониби вазорат чоп нашудаанд. Бо вуҷуди ҷой доштани китобҳои пастсифат дар дуконҳо, ҳам китобфурӯшҳо, Ва ҳам масъулони Вазорати фарҳанг бар хуб шудани сифати китобҳо нисбати солҳои пеш таъкид мекунанд. Ворид намудани таҷҳизоти муосири чопӣ имконият дод, ки сатҳу сифати нашри китобҳои ҳам дарсӣ, ҳам китобҳои бадеӣ боло равад. Паст будани сифати чопи китобҳо як тараф, муҳтавои баъзе китобҳо ҳам боиси зиёд шудани ғарами китоб дар бархи дукону анборҳо шудааст. Одамони соҳибмансаб аз хоҳиш мекунанд, ки китоби кадом хешашон ё ки ҳамшаҳрияшонро чоп кунанд. Ана ҳамун китобҳо ба фурӯш намеравад ва анборхонаи нашриёти Адиб пур аз китоби муҳтавояш, гӯем ки, суст пур аст. Қонунгузорӣ барои табъу нашри ғайриқонунии китобҳо ҷарима таъин кардааст. Ҳатто нашриётҳои хусусиро барои ин амал метавонанд банданд. Матбааҳои хусусӣ ҳам барои арзон, ҳам барои дастрас кардани асарҳои нодир дар сифати паст, бо истифодаи, масалан, коғаз, бо истифодаи маҳсулоте, ки барои нашр лозим аст, онро дар сифати паст пешниҳоди хонандагон мегардонанд. Вале нархи нисбатан паст боис шудааст, ки харидорон сифати пастро сарфи назар кунанд. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе. Ҳам ҷои кор, ҳам сарпаноҳ барои зани 62 сола, ки дар тӯли умраш чандин вазифаро иваз кардаву замоне ҳатто вакили шаҳрӣ низ будааст, солҳост гӯшаи қабри насрониҳо ба макони зиндагии ӯву хонаводааш табдил ёфтааст. Ин зан мегӯяд, тангии рӯзгор иҷозат надод, ки фарзандонашро соҳибмаълумот кунад ва ҳоло дилаш хиҷил аст, ки набираҳо даврони кӯдакиашонро дар қабристон сипарӣ мекунанд. Маъсуми Муҳаммадраҷаб бо зиндагии ин хонавода ошно шуд ва Рустами Ҷонӣ гузоришро тақдим мекунад. Ин зани мусулмон 8 сол мешавад, нигаҳбони 4000 гури насрониҳо дар ин оромгоҳ аст. Тоза мекунам, одамо биёнд, соҳибошона ёфта метиҳам. Мо вайба дафта китоб нависта мондаги, мо якта журнал кара обой пур мекунам. Меомадагоба даркор бошад, метиҳем. Ойдиной Қарчибоеваи 62 сола бо 10 аъзои хонаводааш дар ин хонаи дуотоқаи оромгоҳ зиндагӣ мекунад. Чоска тетун гуфта рафтам, де Қайроқум равам, гуфт, ки шумо пир, шумо наметиҳем, гуфтам. Мана феълам омад соне. Ӯ бо шавҳар ва фарзандонаш то соли 1996 дар як хонаи дуҳуҷрагӣ дар шаҳри Гулистон зиндагӣ мекард. Россия рафта, камтар кор кара бием, гуфтем. Ойлам кети бач бачи гачамо ҳамамо рафтем. Уже бием, се манда. На хонаҳай, на анҷомай. Ҳичи не, хона на дигар кас. Ман ҳайрон шудам. Хона аз даст рафтагӣ. Хонаи онҳо давлатӣ буд, биноан талоши баргардондани он суде надошт. Соли 2011 бо кӯмаки яке аз хишҳо дар ҳамин гӯша Ойдиной ҳам кор ёфту ҳам сарпаноҳ. Ойдиной Қаршибоева бо 200 сомонӣ нафақа ва 400 сомонӣ маош ҳоло барои ин хуфтагон рамзан бигӯем вазифаи хишу табориро иҷро мекунад. Ин корро барои худ бошарафона меҳисобад, аммо барои пайвандон орзу дорад, ки рӯзе онҳо аз манзили хомӯшон ба маҳалли мардумнишин мекӯчанд. Ва президенти Туркия мегӯяд, дар ҳоле ки президенти Амрико Доналд Трамп беруншавии сарбозони Амрико аз Сурияро мадди назар гирифтааст, мушовири президенти Амрико дар умури марбут бо амнияти миллии ин кишвар бо тақозои ҷилавгирӣ аз расонидани зиён ба ҷангандаҳои курди Сурия ба хато роҳ медиҳад. 8 январ баъди анҷоми сафари мушовири президенти Амрико Раҷаб Тайиб Эрдоғон гуфт, Ҷон Болтон ба хато роҳ медиҳад. Ҳадаф аз сафари Болтон ба Анқара кафолати амнияти курдҳои муттафиқи Амрико баъд аз хуруҷи сарбозони амрикоӣ аз Сурия будааст. Бо нигоҳ ба ақрабаки соат барномаи имрӯзро анҷом медиҳам, аммо гузоришҳои ҷолиби моро метавонед шумо дар 24 соат дар Озодӣ Видео, канали мо дар Ютуб, тамошо кунед. Тафсилоти хабарҳои имрӯз ва дирӯзу фардо дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org гузошта шудааст. Фардо ман шуморо бо хабарҳои нав мунтазирам. Худо нигаҳдор.